Ассалому алайкум достони азизам, казач хелен созен хубен, саломатиотон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз 17-06 яъне ки 17 июни 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 130 сомонӣ. дар имрӯза видео бардори азиз мошин рӯй кардагӣ нестане ки нархи навои хонаҳои имрӯза ай мошин да арзон ай. гӯш кине ки аз куҷо замин хона квартира гап мезанам. хуб бардори азиз, як замин астай 90 000 сомон, яка дар шаҳри Душанбе квартира иҷора дар кор ай. мақсад квартирара мегира, иҷора мешина. хонаҳои арзонак сар мешавад ноҳияи Восе, шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. квартираҳои кредит аст бардори азиз, ними пулша ҳозӣ мети, нимша мисол ана осуста додан мегири ҳар моҳ дан хеле квартираи кредит астай ва квартираи фурӯшӣ астай дар шаҳри Бохтар, квартираи фурӯшӣ астай дар шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамия ки бардори азиз дар ин видео хонаҳои арзонак ва квартираҳои кредит гарени бисёрай. бардори ғарибам хай хулоса фаҳмиде на? лайк абиҷахен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. мерим акос дӯста. бардори азизам, касе ки дар Россия қарор дорен, агар форатон ки Тоҷикистон бор бибарен, я боракай дӯстмро да гӯш кунен чӣ мега. бародарои азиз, даъват кардан котелники бели дача меган иҷара котелники. ина кора бинед. ҳа иттиҳод ина кора бинед бародаро. ина ҳама бора ҷамъ мекунад. ина бародаро ора ҳама айқафои кор. ина бо гаражи точка доштанистид. салом алейкум созем бачаҳо. Тоҷикистон обод мекунем, Тоҷикистонмонро месозем. мо дар куҷое бошем, фақат ба ёди зану фарзандмон мешем, ба ёди ватанмон мешем. сарбаланд боше, хонобод боше, ина бороро бинем бародаро. ин ягон ҷое ваш нест. ина тоза айдарони кор ман ба шумо барномор гирифтам. ина бародаро ура кор кесам. сарбаланд боше, лабай бачо, лабай. ина салом алейкум, ина бародарои тоҷики мас. ассалому алейкум. башак, зиндаги кор хуб. зиндагӣ кор боракун хуб. зинда боше. сарбаланд боше. мо бо шумо мефахрем, ҷавонмардои тоҷики миёна мустаҳкам баста барои ватану барои зану фарзанди хумо кору меҳнат. сарбаланд боше. зинда боше. як мушидан дар кор. тамом. зинда боше. ина бародароро хамошона мемонам. танҳо аз шумо занг задам. сарбаланду хонобод боше. ина бародарои азиз, бинед, сарбаланд боше. ина кор ора рафтаста. ширкати Бахтиёр дар хизмати шумо. ина тамоми чиро бор мекунам, зои мекунам. ина сарбаланду хонобод боше. бардори азиз, мегзарем ба 1 миллион имрӯза ва чӣ ачкидор навора сар мекуна. шерои нар видеора то охиша ба ҳазура ки тамошо кунен. квартираҳои фурӯши кредит бардори азиз қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика назди коллеҷи тиббӣ ва мактаби рақами 115. бардори азиз, хеле ки гуфтам квартирао кредит ай, мақсад ними пулша мети, нимша мисол ҳар моҳ додан мегирӣ. дом 8 этажа мешава, айни ҳол сохтмонуш котлаванда рафтисай. дом бардори азиз лифти замонавӣ мешава, мисол ҳами домда. хонаҳо балкондоранд, яъне ки квартираҳо балкондор мешава. об свет канализатсияи шаҳрӣ дора, ҳуҷҷатҳо шахидшон мекунанд метан. дукомната 45 квадрата балкондораш нархиш 150 000 сомон. дукомната 57 квадрата балкондораш нархиш 185 000 сомон. дукомната 65 квадрата балкондораш нархиш 210 000 сомон. харидор метавона 50 ё 60% маблаға биспора, боқӣ монда мисол маблаға дар давоми сохтмон биспора. бардори азиз, ана сохтмон 1 сол давом мекардай. харидор мега метавона танҳо дар назди сохтмон биёя маслиҳат кина. бардори азиз, мақсад касе да мисолам хеле вариантҳо маъқулай меренай пеши сохтмон, мисолам пеши ҳами здани мерен, пеши ҳами дом мерен, қатъиам яка маслиҳат мекунен. 50% маблаға бардори азиз меспорен, мондаги маблаға мисол ҳар моҳ споридан мегирен. номерои телефони поёнгиш WhatsApp дора, занг бизанед, қатъи яка конкретни харидоро маслиҳат кунен. бардори азизам, мегзарем ба 2 миллион имрӯза бо квартираҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ якам беҳтарин вариантоша дорада бовар кунен. квартираҳои фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ана шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия мегуфтиянаш. сехонаga квартира дар 4 этаж қарор дорад, 61 квадратни метрай. ремонти хона бардори азиз 100% ай, медрои зиндагӣ мекунӣ. обу светчам мега ҳастай, ҳуҷҷатҳошам 100% будай. нархи квартира бардори азиз 260 000 сомон мега. агар харидор бошӣ занг биза, арзон мекуна. агар мошинои 2011 боло боша, болои суман битен мешидай. ва соҳиби квартира гуфтагия ки бо квартираҳои фурӯшӣ мисол берремонт ҳам ба ремонт
чихеле ки дар кор бошад дорем мега ай 47 квадрат то 120 квадрата бардуи азиз. мақсад и квартирара доранд бо дига хел квартираҳои фурӯшӣ доранд. мисол ана ремонтдор доранд, беремонт доранд. чихеле ки шумо дар махуле бардуи азиз занг бизанед, қати якам маслиҳат кунед. агар мошинои 2011 боло боша, болои сумам битен мешава. бардуи азиз як компанияра гап мезанем. баъд ин компания гап задан хонаҳои заминӣ, заминои фурӯшӣ бо квартираҳои арзонак мегзарем. дӯстони азиз, компания ки бозоралӣ ва компания ки назара шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, гиҷои даин бародарода удобния мерава, ай ҳамҷа шуморо мегиранд. ба сарҳади Қазоқстон иншоалло ки соқ саломат бурда миёранд. бардуи азиз, мошиношон мошинои замонавӣ ай мардак боре. компания бисёр ай не ки мисол мера ай пеш мебинем мошиношон мошинои безебанд, не ки яко чанд сол шид мақсад дар ами коро боранд. ана мақсад як мошин ду мошин надоранд. хай мисол дар навор дидесем ки чанд мошин ай нарша гуфта ки 7500 рубл бугу, нархи навош мақсад 7500 рубл. и арзон бурдесай ай ҳама компанияҳо, ҳами компания арзон бардуи азиз 7500 рубл. агар ҳозир занг бизанед бугӯй ки номеро ай канали Саудотиҷи гирифтам, туда скидка мекна. ина видеоша тамошо кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бачаҳо ду мошинмон омаданд. Москва расидем омадем. остановка. анака бардуи азиз мегзарем ба 3 миллион имрӯза. хаста набошен, лайка ба қошиқчаи шакархӯрӣ бизанен. бардуи азизам, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе, дарани район дай, назди бозор. ҷои зур дайне ки хона бардуи азиз. ноҳияи Восе, дарани район, пеши бозор. 4 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, 2 подвал доштай. хонаҳо ремонт дора бардуи азиз. ҳамин сума миёри метиву медрои зиндагӣ мекунӣ. овсвеча мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% буда, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, берини хонада ошхона, баня, ҳоҷатхона, оғил доштай. нарша бардуи азизам 220 000 сомонӣ мега. 220 000 сомон. конкретни харидор боша бо арзон мекна. бардуи азиз, номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияш дар WhatsApp дора. занзда хонаи арзон аз ноҳияи Восе бихарен. дарини район дай. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, дар аввали видео гуфтум якада ана хонаи иҷора дар кора, яъне ки квартира иҷора дар кора. бардуи азиз, ҳамура гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. якада квартира иҷора дар кора ай шаҳри Душанбе, тарафи бозори Корвон ё сини Зарафшон боша, ай дига ҷошам бошам мешава. бардуи азиз мега ана квартира иҷора дар кораша то 1000 сомонира. бардуи азиз, мешава ки ягон кас квартира гирифтагӣ боша, мега морам қатиш бигира. то 1000 сомона бардуи азиз, яъне ки квартира мештай. касе ки бардуи азиз дошта бошен, ам якада срочни занг бизанен ки ана залулай. дӯстони азиз, аз ки ҷое ки замин хона квартиратон дар кора, комментария дар бинависед. ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. я бародар мада замини фурӯшӣ рӯй кардагӣ. бардуи азиз, видеошам рӯй кардагӣ, суратшам рӯй кардагӣ. гӯш кунед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, пеши бозор, айраи калон 300 метр ё 400 метр дур будай. 8 сотиқ заминай, гирди мисол ами замин маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, як рез санг, як рез қим оварда рехтагӣ будай. светш ҳастай бардуи азиз, ана мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош ҳам мега 100% будай. ана бо маслиҳат мекунем нашод ҳуҷҷатош. нархш бардуи азизам 90 000 сомонӣ мега. 90 000 сомон. номерои телефонаша зангзда қати яка маслиҳат кунед. видеои рӯзангир аҳамият додум. бисёри бардуро комментария дар менависанд ки хонаи арзон ай шаҳри Душанбе бимон. бисёри бардуро дар Россиян мегӯянд ки мо дар Россияем, хонаи арзон ай Душанбе дар корай. бардурои азиз, як хонаи мисол арзонтар барои шуморо ёфтам, бо диққат гӯш кунед. ана мумкин шумода маъқул шава. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 1 сотиқ заминай, 2 дархона кардагӣ, хонаҳо ремонт дорад. чхелек дастура десен. соҳиби хона гуфтагия ки срочно хонаи фурӯшӣ ана қарор дора дар шаҳри Душанбе,
тарафи пивзавод овсвет пастаяни ҳастай ду дар хона дора мега як сотиқ нархш бардурои азиз 250 000 сомонӣ. касе харидор бошем бо арзон мешава. ана бардурои азиз мегзарем ба 7 элони имрӯза. як шӯхӣ мекунем. бачаё чаб хия кофе талх абза ки ба фикрам ховд бурдисая. кофе талх набоша чӯи кабутан бза мешава. шеринар мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ака барои чӣ гапа гуфтам ки барои камтар ховд бурдиса боша шор шайда квартираҳои арзон дагзаштем. бисёре бардор гуфтанд ки қирған квартираи арзон бумон. шеринар гуфтам гап нест. ина бардори аз квартира дар шаҳри қирғанай мисол дар бохтарай як хонага 4 метр 36 квадрат ана тарафи ламанос табдай ана кӯчаи ламанос гуфтагиай я ҳуҷрага ремонт дора мега срочни фурӯхтан дар кор. нарх бардори азизам 160 000 сомонӣ. ина бардори азиз шаҳри бохтар яъне ки қирғани пешина 160 000 сомон. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардурои азизам мегзарем ба 8 элони имрӯза. ана як квартираи арзони дигар гап безанем аз шаҳри душанбе. квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ. як хонага квартира дар 2 метр қарор дорад 30 квадратни метрай. дом навастройка бардурои азиз ана гуфтагӣ нест ки дом чанд этажай. дом навастройка будай квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагия ки ана квартира дар шаҳри душанбе пушти бозори корвонда қарор доштай. нархш бардурои азизам 175 000 сомонӣ. арзон мекунад намекунад навистагӣ нест. 175 000 сомон. харидорои аниқ бардурои азиз ана числаи видеоро нигоҳ кунен. агар дер шидагӣ набоша занг бизанен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ака бардурои азизам ана апашко модаро хоҳаро ако додаро ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз куҷое ки мада замини арзон аз куҷое ки хонаҳои арзон ва як бародар да ана квартира иҷора дар кор буд бардурои азиз ва хонаҳои мисол ана арзонак ҳам буд квартираҳои кредит ҳам буд аз куҷое ки бардурои азиз хай чизе ки рӯӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд хаяк маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамуя доналайки бепала бижиқем бардурои азиз аз куҷо хона замин квартиратон дар кора комментарияда бинависен ва бардурои азиз касе ки дар канали мо бори аввал тамошо кардесен форатон ки ҳами канал ягон рӯз замин хона квартираҳои арзон бихарен ҳами ҷоятон мисол ай ҷои гуфтагитон бисёр да мисол ай ҳар ҷо дар корай ай ҳамуҷо роӣ накардесам бардурои азиз форатон ки ягон рӯз мисол ай ҳамуҷои гуфтагитон бихарен каналда подписатсия кунен зангулача мебура бардурои азиз зангулачара дарологӣ монен фаҳмидем бардурои азиз ина видео шоз мемонам ана хеле подписатсия раҷа карден зангулачараологӣ дамонен ва касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария 5 звездара бинависен шерои нар дига гапам надорам хаяка. салом алейкум бародаро апа хоҳарам каме мадбури телефони бақват гирифтаги бародаро бародаро ғариб агар шумо бихарен дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула ютуб да бародаро телефон чиз ютуб да бародаро канал дорум телефон тиҷе дар ютуб бизанем бародаро канал дорум подписатсия кунем лайкора бизанем бародаро ай пеш бием бародаро алиши болушум ай пеш гам мезанем кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо дар сафка бесплат на лабоҷ 28 шаҳр на вилоят хатум ашотимо бародаро дар сафка бепула бародаро 4-5 нам карта дорим бародаро лайкора бизанем видеои нав мекунем шумо дамя номеремон 97 89 18 18 бародаро 300 сом мехаред 400 сом мехаред лобой хе телефона бародаро дорим лайкора бизанем видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки кадои мақсад тикток дорин ютуб надорин ютуб да телефон тиҷе биза ютуб да бародаро канал дорум да ютуб телефон тиҷе ютуб да телефон тиҷе тоҷиқа бизанем бародаро тоҷиқа бизанем ютуб дам канал дорум телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро лайк шапак не тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакастон телефон хариби бардар дар пана ихда боши. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.